салом арз мекунем ба кулли мухлисон ва дӯстдорони футболи меҳан. рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азизу арҷманд, идома дорад рақобатҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бошгоҳҳои Лигаи Олӣ дар соли 2026 ва чӣ гуна ки огаҳӣ доред даври шашуми рақобатҳо аллакай оғоз гардид. ду бозӣ баргузор шуд, як рақобати дигар ҷараён дорад ва гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ки дар шаҳри Хуҷанд воқеъ гардидааст шурӯъ мешавад ва имрӯз дастаи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд, дастаи Парвоз мизбонӣ хоҳад кард бозӣ ба муқобили дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархорро ва чӣ гуна ки медонем дастаи Парвоз дастаи навкори мусобиқа аст, аммо дар ин мавсим чандон баромади олӣ надорад. Шогирдони Тоҳирҷон Мӯминов пас аз оне ки бо гузари солҳо дигарбора ба Лигаи Олӣ баромаданд, аммо дар 5 даври қаблӣ натавонистанд ки ба пирӯзӣ даст биёбанд. Амагӣ як мусовӣ доштанд ки инам дар оғози мавсим буд ва дигар пайваста дастаи Парвоз мувоҷиҳи шикаст мешавад. ва албатта эътиминон дорем ки дар рақобати имрӯза онҳо бозии хубтар нишон медиҳанд. ҳарчанд дастаи ҳосилот нест, ин тимро набояд дасти кам гирифт, мавсимро хеле хуб шурӯъ кард ва дар ҷадвали мусобиқа низ мавқеи намоён дорад. дар ҷои панҷум ҷой гирифтааст дастаи ноҳияи Фархор ва албатта то як андоза мушкилам мешавад барои дастаи Парвоз то дар ин мусобиқа, то дар ин давр дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ки то як андоза майдони хонагӣ дастаи ин тимам ба шумор меравад, бозӣ нишон медиҳад. Хуб, албатта инро вақт нишон хоҳад дод, ҳоло бошад ҳайати тимҳо ба мо шумо нишон дода мешавад. биёед як маротиба таваҷҷӯҳ мекунем ки сармураббиҳо кадом бозингаронро имрӯз дар ҳайати аввалия ҷойгир карданд. дарвозабони дастаи Парвоз рақами 1 Далерҷон Баротов, рақами 4 Диловар Шарифзода, 11 Евгений Биденко, рақами 73 Волошин Кириллов, рақами 5 Исмоилҷон Охунҷонов, рақами 14 Тоҳир Маладӯстов, 63 Табрез Мирзовалиев, 7 Эмомалӣ Аҳмадхон, 8 Мунир Давлатбеков, Авдур Абдувалиев рақами 9 дорад ва рақами 23 Дуан Даниэл Квеко. сармураббии дастаи Парвоз, чӣ гуна ки қаблан ҳам ишора кардем, Тоҳирҷон Мӯминов аст. дар ҳайати дастаи ҳосилот бошад дарвозабон рақами 88 Алексей Матросов. инҷо ҳамаи чиз омода аст барои шурӯъ гардидани ин рақобат ва мо танҳо садои уштаки довари асосӣ Аслиддин Тағоевро мунтазир мешавем ки пас аз чанд лаҳза баланд хоҳад шуд ва мо баъдан шарҳи ҳайатро идома медиҳем ва муаррифии ҳайатро идома хоҳем дод. сонияҳо ба шумор боқӣ мондаанд. ба ин тартиб садои уштаки довар баланд мешавад ва дастаи Парвоз аз маркази майдон бозиро шурӯъ мекунад. гуфтем дар ҳайати дастаи ҳосилот дарвозабон Алексей Матросов рақами 88 дорад, 45 Усман Қосим, 11 Шорух Сангов, 14 Муҳаммад Расул Лутфуллоев, 24 Буртей Гиаши, 8 Фаридун Шарипов, 77 Шуҳрат Элмуродов, Жозеф Акумади рақами 10 дорад, 70 Шаҳром Сулаймонов, 6 Ҷулиос Анани ва рақами 3 Жан Гатен. сармураббии дастаи ҳосилот Шамсиддин Қосимов аст. хуб, чӣ гуна ки гуфтем, ин мавсим барои дастаи ҳосилот хеле хуб шурӯъ гардид. албатта дастаи ноҳияи Фархорд бо ҳамон бозигарони наве ки ба ҳайати худ дар шурӯъи мавсим ҷалб кард тавонист ки то ҳадде мавқеи ҳайатро пурқувват намояд ва дастаи ҳосилот 2 ғалаба дорад ва инчунин 2 бохт, 2 мусовӣ ва 1 бохтро дар умури худ ба қай гирифтааст. дар ин ҳол дар ҷадвали мусобиқа бо 8 имтиёзе ки дорад дар ҷои панҷум аст. албатта дастаҳои равшан варе гартадаз низ қабл аз шурӯъи даври шашуми рақобатҳои Лигаи Олӣ дар
ҷойҳои шашум ва ҳафтум буданд ин тимҳо низ 8 имтиёзӣ доранд, аммо аз сабабе ки таносуби тӯбҳои дастаи ҳосилот беҳтар аст нисбат ба дастаҳои равшан ва регартад аст, ин тим дар ҷои панҷум қарор дорад ва мавқеи нисбат ба дастаҳои зикршуда дар ҷадвал мавқеи беҳтарро касб кардааст. Парвоз як мусовӣ дошт ва 4 бохтро дар умури худ ин тим ба қайд гирифт ва ман аввалин мусовие ки ин тим кард, аввалин бозие ки кард бо мусовӣ ҷамъбаст шуд бо натиҷаи 2-2. дастаи Парвоз дар рақобат ба муқобили дастаи Саравшан буд ки мусовие кард ва дигар пайваста ин тим мувоҷиҳи шикаст мешавад. Хуб гуфтем бозии имрӯзаро довари асосӣ Аслиддин Тағоев ҳакамӣ карда истодааст. довари дараҷаи дуюм аз ноҳияи шаҳри Нав ва ба ӯ дар канорҳо Фарҳод Куралов ассистент рефери ФИФА ва аз шаҳри Душанбе аст. инчунин Далер Даравешов довари дараҷаи якум аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ довари чорум бошад. Бахтиёр Комилов довари дараҷаи якум аз шаҳри Кулоб. дар ҳуҷраи ВАР имрӯз роҳбар Рустам Нурматов довари дараҷаи якум аз шаҳри Душанбе аст ва ёрдамчии ӯ Шарифбек Нуриддинов довари дараҷаи якум аз шаҳри Душанбе. мутахассис оид ба пахши наворҳои такрорӣ Баён Дӯстов аз шаҳри Ҳисор. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад ба муқобили бозигари дастаи Парвоз ба муқобили Евгений Биденко. корти зард ҳам нишон дода шуд ба бозигари дастаи ҳосилот ба Муҳаммадрасул Лутфуллоев. ҳанӯз дар шурӯи бозӣ бубинед ки корти зард аз ҷайби довари асосӣ берун мешавад. Шамсиддин Қосимов аст дар рӯи экранҳои мо ва шумо, мутахассисе ки айни ҳол сармураббии дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор аст. ин мутахассис дар ҳамин мавсим дар оғози он ба симати сармураббигии дастаи ҳосилот таъин гардид. қаблан симати сармураббигии дастаи клуби марказии варзиши артишро дошт ки албатта то як андоза муваффақ ҳам буд дар вазифаи худ дар ҳайати дастаи шаҳри Душанбе. чандон ҷиддӣ нест осеби бардоштаи бозигари шумора 11 дастаи Парвоз метавонад ки рақобатро идома бидиҳад. то бояд аз зарбаи ҷаримавӣ ба бозӣ ворид шавад аз ҷониби Исмоилҷон Охунҷонов. картофти баланд ба самти ҷаримагоҳи дастаи ҳосилот ва дар қабати дуюм Осуман Касим беҳтар бозӣ кард. то бозам дар идораи соҳибони майдон аст Эмомалӣ Аҳмадхон. ва инҷо тӯб аз майдон берун мешавад. албатта аз ҷониби бозигари дастаи Парвоз, аз ҷониби Табриз Мирзовалиев. дар шурӯи бозӣ чӣ гуна ки дида истодаем, бозӣ нисбатан орумтар ин ҳол ҷараён дорад, чун дақиқаҳои оғози рақобат дақиқаҳои озмоишӣ аст. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба имконияте ки метавонад ба ҳуҷуми хавфнок оварда расонад аз ҷониби бозигарони дастаи ҳосилот. Шорух Сангов ва инҷо ҳуҷум идома дода нашуд. кабудпӯшҳо тавонистанд ки онро ба идораи худ бигиранд. як иштибоҳи дигар фурсат барои дастаи ҳосилот мебошад. зарба ба самти дарвоза ва каме баландтар инҷо зарба анҷом дода шуд. аслан фурсати хуб буд, метавонист ин ҳамларо хавфноктар ҳам намояд. бозигари дастаи ҳосилот Бартей Гияши. аммо акнун дигарбора Далерҷон Баротов аз назди дарвозаи худ онро ба рақобат ворид мекунад. қоидаи бозӣ ба муқобили бозигари дастаи
парвоз Баҳодур Абдувалиев вайрон нашуд. Инҷо метавонист фурсат бошад барои дастаи ҳосилот, махсусан барои Жан Гатен, аммо ҳолати нобузӣ ба хайр гирифта шуд. Бозигари шумораи 3 тими меҳмон дар ҳолати нобузӣ буд. Шоти навбате Шорухсангов, ҷо пас ба самти Шаҳром Сулаймонов ба канори дигар бурда мешавад. Бозам аз майдон берун гардид. ҷо барои гирифтани туп мубориза буд миёни бозигарон ва Баҳодур Абдувалиев ба хато роҳ дод. Қоидаи бозиро ба муқобили бозигари дастаи ҳосилот вайрон кард. бозам Шуҳрат Элмуродов. бози идома меёбад. аз ба хати ҳамла имконияти хеле хуб, зарба ба самти дарвоза ва Жан Гатен имконият дошт ва ин маротиба нез дар ҳолати нобузӣ қарор мегирад бозигари шумораи 3 дастаи ҳосилот, аммо ба ҳар ҳол имконият нез бо самар истифода нашуд. дуюмин ҳолат аст ки туб ҳангоме ки ба Жан Гатен пас дода мешавад, ин бозингар дар ҳолати офсайд қарор мегирад. бозам қоида вайронкунӣ буд. довар бо Шорух Сангов инҷо машварат карда истодааст. тараш ба ӯ фаҳмонида истодааст ки аз ин ба баъд бояд эҳтиёткорона бозиро идома диҳад, чун як ҳолати дигар, як қоида вайронкунӣ дигар метавонад бо корти зард тамом шавад. пас ба самти Эмомалӣ Аҳмадхон, он дар идораи бозигарони дастаи парвоз аст. партофти баланд ба хати ҳамла ба Баҳодур Абдувалиев ва туп дар дастони Алексей Матросов. ин гуна пасҳо дар шурӯи рақобат ба самти Эмомалӣ Аҳмадхон, ба самти Баҳодур Абдувалиев аниқтараш зиёдтар ба назар мерасанд. бозигарони дастаи ҳосилот тӯбро идора карда истанд. Осман Қасим пас ба самти Шаҳром Сулаймонов. аз ҳамин нуқта метавонанд ҳамлаи худро шурӯъ кунанд бозигарони дастаи ҳосилот. партоф ба дохили ҷаримагоҳ, боз ҳам Жан Гатен ва ин маротиба таносуби тавозуни худро аз даст медиҳад ва аз пой ҳам афтид. имконият пайдо накард ки ба самти дарвозаи Далерҷон Баротов зарба занад бозигари шумораи 3 дастаи ҳосилот. ва инҷо таваҷҷӯҳ бештар ба хати ҳамла аст аз ҷониби бозигарони дастаи ҳосилот ва албатта ки хоҳу нохоҳ дар дифоъ мавқеиятҳо пайдо хоҳанд шуд, чун ки дидем вақте ки ин тим ба ҳамла меравад бозигарони хати дифоъ низ дар ҳуҷум кӯмак мекунанд. ва мас аз ҳамин хотир партофтои баланд бештар аст ба самти Баҳодур Абдувалиев, вале дар дифоъ низ то ба ҳол дастаи ҳосилот бозии хуб нишон дода истодааст. яъне имконият ба Баҳодур Абдувалиев дода намешавад ё худ фурсати зарбазанӣ ин бозигари марказӣ, ҳамловари марказии дастаи парвоз пайдо накарда истодааст. бозам Алексей Матросов аз назди дарвозаи худ тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. партофти баланд ба нимаи майдони дастаи парвоз. ҷо имконият метавонист барои Шаҳром Сулаймонов бошад, аммо натавонист тӯбро қабул намояд. Шорухсангов ҳангоме ки барои гирифтани туп инҷо ҷаҳиш кард, Диловар Шарифзода каме нодуруст ба замин фуруд омад дар бархурд бо Жан Гатен ва каме осеб мегирад. бозигари хати дифоъи дастаи парвоз ҳарчандон ҷиддӣ нест осеби бардоштаи ӯ.
довар ҳаминро аз наздик рафта мушоҳида кард ва акнун метавонад иҷоза диҳад ки бозӣ идома ёбад. бозам партоф ба қафо ба Усман Қасим. бозам Шуҳрат Шарум Сулаймонов. идомаи ҳамлаи дастаи Ҳосилот. Зафар Комаде пас ба Шуҳрат Элмуродов. бозам Комаде идома меёбад Шаҳром Сулаймонов. партофро мебинем. бале, партофи баланд буд ба дохили ҷаримаҳгоҳ. зарба ба самти дарвоза, аммо зарбаи рост нест аз ҷониби Шоҳрух Сангов. партоф хуб буд ба самти Шоҳрух Сангов. ин бозигар ҳатто имконият дошт ки бо Эмомалӣ Аҳмадхон хубтар бозӣ кунад, як гузариш кунад ва баъдан зарба занад. аммо қарор дод ки зарба занад ва фикр мекунам дар ҳамун ҳолат ин қарори дуруст ҳам буд, аммо ба ҳар ҳол зарбаи рост анҷом дода нашуд аз ҷониби бозигари шумораи 11 дастаи Ҳосилот. акнун дигар бора тӯб аз назди дарвозаи Далерҷон Баротов ба бозӣ ворид хоҳад шуд. дарвозабони дастаи Парвоз. чӣ гуна ки ишора кардем, мизбонон аввалин бозии худро дар ин мавсим ба муқобили дастаи Истаравшан доир карда буданд ва он дидор бо натиҷаи 2-2 ҷамъбаст гардид. тӯбро аз Евгений Биденко гузаронда натавонистанд бозигарони дастаи Парвоз. бозигарони дастаи Ҳосилот аниқташ ва дигар бора онҳо тӯбро идора карда истоданд. сол ба қафо ба Усман Касим. тӯбравое буд аз ҷониби бозигарони дастаи Парвоз, аммо ҳамларо идома дода натавонист бозигари ин тим. дар ҳамон бозӣ ба муқобили дастаи Истаравшан дар дақиқаи 32 дастаи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд тавонист ки ба пеш барояд. махсусан худи дуан Даниэл Квеку ба задани гол даст ёфт ва баъдан бо гузораи 3 дақиқа аз ҳайати дастаи Истаравшан Марадона гол зад. дар қисми дуюм низ бозигарони дастаи Истаравшан тавонистанд голи дуюми худро ба ҳадаф расонанд. Абдулфатоҳ Худоидодзода дастаи Истаравшанро ба пеш баровард ва дар дақиқаи 3 илова кардаи довар ба вақти асосии Муҳсин Рустамзода таносубро дар рақобат баробар кард ва дар аввалин бозии худ пас аз бозгашт ба Лигаи олӣ дастаи Парвоз як имтиёз касб кард. ва нукта намонад ки нисбат ба дастаи Парвоз дастаи Ҳосилот мавсимро хубтар шурӯъ кард. хеле олӣ буд бозӣ дар даври аввал аз ҷониби шогирдони Шамсиддин Қосимов. як қоида вайронкунии дигар ба қайд гирифта мешавад. бозам бозигари дастаи Парвоз Волошин Кириллов. аз пой афтонида шуд дар мубориза ба муқобили Ҷулиус Анани. ту дар идораи бозигарони дастаи Ҳосилот аст. Шаҳром Сулаймонов пас ба Канор. бозам Ҷулиус Анани. партоф ба хати ҳамла. имконият ҳаст ҳуҷум хавфноктар шавад. партоф ба дохили ҷаримаҳгоҳ буд ва Эмомалӣ Аҳмадхон тӯбро аз ҷаримаҳгоҳ берун мекунад. албатта нисбат ба дастаи
парвоз дастаи ҳосилот бартарӣ дорад дар ташкили ҳуҷумҳои хавфнок ва инҷо як фурсати дигар барои дастаи ноҳияи Фархор ба вуҷуд меояд ва мо зарбаро намебинем. фурсат дода нашуд ки ба самти дарвоза зарба анҷом дода шавад. Инҷо бозии хуб Мунир Давлатбеков нишон дод. аут боз ҳам ба нафъи дастаи ҳосилот аст. бозам тӯб аз майдон берун шуд. кӯшиш кард Евгений Биденко ва тӯбро аз майдон берун кард. фишор аз ҷониби дастаи ҳосилот идома дорад. Усмон Касим паси чандон хуб набуд аз ҷониби Бортаи Гиаши. Ба ҳар ҳол боз ҳам тӯбдари дораи уст. Пас ба Усмон Касим. Шаҳром Сулаймонов. Қафу пас дода мешавад ба Усмон Касим. Ҷулио Санани. Сам пас ба Қафу. Фаридун Шарипов. яке аз беҳтарин бозигарони дастаи ҳосилот дар рақобатҳои қаблӣ. Салодин Иргашев айни ҳол дар ҳайати аввалия нест. Ин бозигар дар рақобат ба муқобили клуби марказии варзиши Артеш дар давраи аввал бозии хеле хуби худро нишон дода буд ва дар бештари ҳамлаҳои дастаи ҳосилот саҳм дошт. Дар ҳамон дидор дастаи ноҳияи Фархор бо натиҷаи 3-0 дар даври аввал тавонист бар клуби марказии варзиши Артеш пирӯз шавад. Шарафҷон Солеҳов ду маротиба аз пеналти гол зад ва голи дуюме дастаи ҳосилотро Жозеф Акомади зад. дар аввал Солеҳов дар дақиқаи 12 аз пеналти гол зад. Баъдан гуфтаем Жозеф Акомади ҳисобро 2-0 кард ва баъдан дар дақиқаи 53 боз ҳам Шарафҷон Солеҳов тавонист ки ба задани гол даст ёбад. ин бозингар низ айни ҳол дар ҳайати захира аст. нагуфта намонад ки Жозеф Акомади ва Шарафҷон Солеҳов айни ҳол дар рӯи хати беҳтарин нишонзанҳо дар ҷои аввал ҳастанд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. корти зард ба Эмомалӣ Аҳмадхон. аз рӯи ин омор акнун дастаҳо баробар мешаванд. Муҳаммадрасул Лутфуллоев аз дастаи ҳосилот низ чанд лаҳза қабл корти зард гирифта буд. се голи доранд Шарафҷон Солеҳов ва Жозеф Акомади дар ин мавсими Лигаи Олӣ. ду голи худро гуфтем Солеҳов дар бозӣ ба муқобили дастаи ҳосилот дар бозӣ ба муқобили дастаи клуби марказии варзиши Артеш зад. бозигари дастаи ҳосилот. ту ба бозӣ ворид мешавад аз назди дарвозаи Далерҷон Баротов. сол ба самти Табриз Мирзовалиев инҷо ба иштибоҳ роҳ доданд ва қариб буд ки имконияти голзанӣ барои дастаи ҳосилот махсусан барои Жан Гартен пайдо мешуд. аммо зуд тавонистанд ки ин иштибоҳи худро ҷуброн кунанд соҳибони майдон. партофти чандон хуб набуд аз ҷониби Тоҳир Маладӯстов.
کریستال طویلی دیگر با خط حمله با سمت دوان دانیل کویکو و توپ از میدان بیرون میشود. توپ از میدان بیرون میشود. ضربه کنجی هم هست برای دسته پرواز. امکانیت خوب برای به پیش برآمدن. پرتافت زمینه به داخل جریمه یک ارسال دیگر رو میبینیم و یا نه پایده بازی ویران نشد با مقابل یوگینی بیدنکو و باز هم ضربه کنجی است. باز هم امکانیت برای دسته پرواز بازی گذاری پس به سمت تبریز. میرزاولیف دوباره اشاره میکند که باید به دروازه‌بان نرسند بازیگران دسته پرواز. بازم یوگینی بیدنکو در نزد توپ. بازم پرتافتی و بعد داخل جریمه امکانیت و الکسی ماتروسوف اینجا اولین سیو مهم و ضروری خود را به خیر میگیرد. در آخرین فرصت ببینید که چگونه هنرنمای عالی نشان داد در زبان دسته حاصلات. بازم توپ از میدان بیرون شد. باز هم ضربه کنجی است. سیومین ضربه کنجی پای هم. پرتافتی یوگینی بیدنکو باز داخل جریمه باز هم الکسی ماتروسوف به توپ رسید و با دست اون رو زده از داخل جریمه دسته حاصلات بیرون کرد. پرتافتی تبریز میرزاولیف از اوت. باز هم تبریز با توپ جوجانگات توپ رو صاحب میشود و میتونیم هجومی خوفناک یعنی عکس الهجوم رو بینیم اما نه چگونه که دیدیم در آخرین فرصت ولاشین کیریلوف توپ رو برگرداند. سام عثمان کاسیم پس با سمت فریدون شریفوف توپ رو از دست میدهند بازیگران دسته حاصلات. تبریز میرزاولیف امکانیت هست برای ادامه حمله با عبدالر عبدالولیف. پس به خط حمله ضربه و این چگونه ضربه بود که از جانب دوان دانیل کویکو انجام داده شد. این گونه فرصت ها در بازی با دسته پرواز کمتر خواهند بود و حالا که امکانیت است، حالا که فرصت است، باید اون رو استفاده کرد. پس خیلی خوب از سمت شهرت المرادوف ادامه حمله دسته حاصلات. شهرون سلیمانوف کوشش کرده ایستاده است و اینجا داور کناری بیرقچه خود را بلند میکند. البته که حالت نوبازی است. نسبت به بازیگران دسته پرواز حمله‌وران حاصلات در حالت نوبازی بیشتر قرار میگیرند. دو دفعه جنگات بود و این مراتبه باشد شهرام سلیمانوف در حالت نوبازی قرار گرفت. در حمله بازیگران دسته پرواز در شروع این موسم چندان فعال نیستند. باید اول توجه کنیم به همین حمله دسته
ҳосилот ва чӣ гуна поғежи олӣ буд инҷо аз ҷониби Тоҳир Маладӯстов ки тӯбро аз бозигари ҳосилот гирифт. аз назди пойҳои Шаҳром Сулаймонов онро рабуд. бозам Даниэл Дуан Квеку ҳамларо идома дода истодааст. пас ба самти Табрез Мирзовалиев ва инҷо муваффақ шуданд бозигарони ҳосилот. муфаҳимӣ миёни бозигарон дар дохили майдон сурат мегирад. як бозигари дастаи ҳосилот ҷароҳат бардошт ва рафти бозӣ маън нашуд, яъне бозигарон тӯро аз майдон берун накарданд ва маҳз аз ҳамин хотир норӯзигии бозигарони дастаи ҳосилотро ба вуҷуд овард. чӣ гуна ки гуфтем дар ҳамла дастаи Парвоз ин мавсим чандон фаъол нест, ҳарчанд аввалин иштироки ин тим аст пас аз солҳои зиёд дар лигаи олӣ. ҳамагӣ 2 гол дорад ин тим дар 5 бозии қаблии худ. дар ҳамин ҳолат гуфтем Шаҳром Сулаймонов осеб гирифт ва бозӣ идома ёфт ки инам боис бар он шуд ки норӯзигии бозигарони дастаи ҳосилотро ба вуҷуд овард ва чӣ гуна ки дидем нофаҳмӣ миёни бозигарон буд. 2 гол дастаи Парвоз ба дарвозаи ҳарифон зад. 2 голе ки дар давраи аввал зада буд дар рақобат ба муқобили дастаи Истаравшан. дигар дар рақобатҳои қаблӣ ҳатто бидуни задани гол бозиро бо бохт ба анҷом мерасонад. 4 бохти пайҳам дошт дастаи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд ки баъд аз он аз ҷониби дастаи навкори дигари мусобиқа аз ҷониби дастаи Сардор бо натиҷаи 3-0 муоҷиҳ шикаст шуд. баъдан дар давраи баъдӣ аз дастаи Регар Татаз мағлуб гардид бо натиҷаи 0-1 ва аз қаҳрамони феълии мусобиқа аз дастаи Истиқлол низ бо 3 голи беҷавоб мағлуб гардид ва дар рақобати охир дар бозӣ ба муқобили дастаи Равшан низ Парвоз дар ҳамин варзишгоҳ бозӣ карда буд ва дар ҳамон дидор низ бо натиҷаи 1-0 ин тим муоҷиҳи шикаст шуд. дар он 2 гол ба дарвозаи ҳарифон зад ва 10 голи дигар аз тӯри дарвозаи худ берун овард. партофт чандон дар сафи олӣ набуд. то бармегардад бозам дар идораи бозигарони дастаи ҳосилот аст. пас ба самти Шорух Сангов, Эрсол Бахафо ба Усман Касим. Фаридон Шарипов бошад тӯбро ба Ҷулиос Ананӣ пас медиҳад. партофти дигар Жангатен дар бозии имрӯза хеле фаъол аст дар ҳайати дастаи ҳосилот. аммо ба ин бозигар чандон имконият дода нашуда истодааст аз ҷониби дифоъгарони дастаи Парвоз то имконияти зарбазанӣ пайдо кунад. бозам тӯбробои бозигарони Нуҳияи Фарход Асбақафо ва Ҷулиос Ананӣ. Фаридон Шарипов солба самти Муҳаммад Расул Лутфуллоев. Талиҷон Баротов бошад. тӯбро ба нимаи майдони ҳосилот мефиристад. касе набуд ки тӯбро қабул намояд ва он аз майдон ҳам берун шуд.
бӯи Шорухъ Сангов ва қоидаи бозиро ҳам вайрон кард ба муқобили Табриз Мирзовалиев. корти зард аз ҷайби довари асосӣ Аслиддин Тағоев берун мешавад ва Мунир Давлатбеков инҷо бо довар суҳбат карда истодааст, довар ором карда истодааст то ба бозигари дастаи Парвоз корти зард нишон надиҳад. аммо нишон дода шуд ба Табриз Мирзовалиев. корти зарди навбатӣ барои бозигарони дастаи Парвоз. дуюмин корти зард буд ки Аслиддин Тағоев ба соҳибони майдон нишон дод. аввал ба Эмомалӣ Аҳмадхон ва баъдан ба Табриз Мирзовалиев. яке аз бозигарони дастаи ҳосилот низ корти зард дорад. Муҳаммадрасул Лутфуллоев ки аввалин корти зардро довар маҳз ба ӯ нишон дод дар бозии имрӯза. дастаи ҳосилот бошад дар ин мавсим 7 гол ба дарвозаи ҳарифон зад. дар 5 бозӣ ва 4 голро ҳарифон ба дарвозаи ин тим заданд. ин рақобати шашуми даста аст дар ин мавсим ва як бохт ҳам дорад дастаи ҳосилот. бохт аз ҷониби дастаи Регар Тадас буд. Регар Тадас дар ин мавсим ҳам Парвозро мағлуб кард ва ҳам ҳосилотро. ва дар бозӣ ба муқобили ҳарду ин тим низ бо як голи пирӯз шуд. тӯб аз зарбаи ҷаримавӣ бояд ба бозӣ ворид карда шавад аз ҷониби Шуҳрат Элмуродов. ҳанӯзам аз рӯи шумораи қоидавайронкуниҳо дастаи ҳосилот пешсаф аст. партофти Элмуродов ба дохили ҷаримагоҳ ва Далерҷон Баротов аз мавқеи худ пештар мебарояд ва тӯбро бо даст дошта гирифт. партофти дарвозабон ба самти дуан Даниэл Квеку. анҷом мубориза мебарад, тӯбро соҳиб мешавад Даниэл Квеку ва дар идома Муҳаммадрасул Лутфуллоев. тӯбро боз аз Даниэл Квеку боз пас гирифт. қоидавайронкунии бозигарони Парвозро инҷо байнобар мегирад Аслиддин Тағоев. боз идома дорад, тӯбдари дорад футболбозони дастаи ҳосилот аст. партофти баланд ба хатти ҳамла, аммо инҷо Жангатен тӯбро натавонист ки нигоҳ бидорад. шакли ҷойгиршавии бозигарони дастаи ҳосилот чун ҳамешагӣ 4-4-2 аст. дар дифоъ Муҳаммадрасул Лутфуллоев, Бартаи Гаши, Осмон Касим ва Шорухъ Сангов бозӣ доранд. дар нимҳимоя бошад Жозеф Акомади, Фаридун Шарипов, Шаҳром Сулаймонов ва Шуҳрат Элмуродов. маълумои карда истоданд ду ҳамловар Жангатен ва Ҷулиос Санани ҳастанд. аммо нисбат ба Ҷулиос Анани Жангатен фаъолтар аст имрӯз дар хатти ҳамлаи дастаи ҳосилот. дар ин ҷойгиршавии бозигарони дастаи Парвоз нисбат ба ҳосилот дигар хелтар аст. 4-3-3 аст тарҳи ҷойгиршавии дастаи Парвоз. Диловар Шарифзода, Охунҷонов, Волошин ва Евгений Виденко дар дифоъ ҳастанд. Эмомалӣ Аҳмадхон, Мунир Давлатбеков
ва инчунин Табрез Мирзовалиев дар хатти нимояи ҳамлаварон бошанд. Тоир Маладустов, Бодур Абдувалиев ва Даниэл Квеку ҳастанд. бозам Диловар Шарифзода ҷо аз пой афсонида мешавад аз ҷониби Жангатен. дуюмин дафъа аст ки қоидаи бозӣ ба муқобили дифогаре дастаи Парвоз вайрон мешавад. ин футболбоз нест дар шурӯи ҳамин мавсим ба дастаи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд омад. аз дастаи Моҳир. خیلی خوب شهرام سلیمانوف مبارزه برای اداره توپیدومه دارد. قاعده بازی اینجا از جانب امومعلی احمدخان ویران میشود. جنگاتن را افتونید. این بازیگر را میباید که احتیاطکارانه بازی را ادامه دهد چون که الکی یک کارت زرد دارد. ضربه جریمه‌ای نوبتی با فایده دسته مهمون. فریدون شریپوف پرتوفتی بالان با داخل جریمه‌گاه امکانیت برای دسته حاصلات و کسی به توپ نرسید. همون پرتوفتی که فریدون شریپوف کرد توپ از میدان بیرون میشود. البته کوشش بود از جانب ژوزف کوماده هرچند جایش کرد اما نتوانست که به توپ برسد. аллакай ду бозӣ баргузор шуд дирӯз дар доираи рақобатҳои давраи шашуми лигаи олӣ. дастаи Регар Тадас тавонист дар бозӣ ба муқобили дастаи Вахш боданҷаи 3-2 пирӯз шавад. ва инчунин як бозии марказии дигар ки миёни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд буд, дастаи шаҳри Душанбе бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуд. бархурди бозигарон буд миёни Табрез Мирзовалиев ва бозигари дастаи ҳосилот. дувар рафти рақобатро манъ мекунад. миёни Фаридун Шарипов ва Табрез Мирзовалиев ҷо бархурд сурат гирифт. аввалин шуда бозигари тими ҳосилот ба тӯб расид. сарвони ин тим ва каме нодуруст инҷо ба замин фуруд меояд. осеба мегирад. айниҳол бошад рақобати дастаҳои Сардор ва Барқчӣ низ ҷараён дорад дар доираи бозиҳои давраи шашуми лигаи олӣ ва Барқчӣ бо ҳисоби 0-1 пешсаф аст. қисми дуюми он бозӣ аллакай шурӯъ гардид. ва инчунин дар доираи давраи шашуми бозиҳо
دو بازی دیگر باقی مانده است که فردا برگزار می شوند. روشن در کلوب آرینا کلوب مرکزی ورزش ارتش را قبول میکند و دربی منطقه سوخت میان استروشن و اسخاتا در ورزشگاه مرکزی شهر استروشن برگزار می شود و هم استروشن هم تیم روشن سعی زیادی مخلصان دارند و بازی جالب خواهد شد. در دوره خوب نیست. فریدون شریفوف توپ رو گرفت از بازیگر پرواز. حمله حاصلات اینجا میتوانست که ادامه بیابد اما شهرام سلیمانوف نتوانست توپ را از بازیگر پرواز گذراند. بازم دلوار شریف زوده جمعه افتاد. کارت زرد بعد دلوار شریف زوده نشان داده شد. اینجا پوغج نودرست بود و خراب بود که شهرام سلیمانوف اوسه به آن رساند و محض از همین خاطر داور به دفاعگر دسته پرواز کارت زرد نشان داد و اون حالت را همچون قاعده ویران کنی به نوبت گرفت. مانند به وضعیت قبلی بازم در نزد توپ کاپیتان دسته حاصلات است. پرتاب و داخل جریمه‌گاه بازم دروازه‌بان از موقع خود بیرون برای از ضربه نوبتی هم بود. اینجا توپ را گذرانده نتوانست جولیوس آنانی. بازم پاس جولیوس آنانی بازی ادامه دارد. قاعده بازی بیرون نشد به مقابل جنگاتن. دقیقه آخری وقتی اساسی قسمی اول جریان دارد. پرتافت از اوت شروخ زنگ پرتافت میکند. پرتافت و خط حمله امکانیت برای دسته پرواز میتواند با وجود بیاید. و دانیل کویکو ارسال او و پس چندان خوب نبود با کنار دیگری میدان با موقع بهادور عبدوولیف بازیگران حاصلات توپ را گرفتند. اکنون از همینجا میتوانیم ادامه حمله دسته حاصلات رو متوجه شویم. شهرت المرادف پس امکانیت است برای زدن گل. ضربه با سمت دروازه و چگونه این امکانیت استفاده نمی شود. بهترین فرصت بود. 4 بازیگر در داخل جریمه‌گاه از هیئت دسته حاصلات و تصمیم میگیرد که ضربه بزند جوزف کومادی، اما بازم بلندتر حتی راست نرفت. ضربه انجام داده بازیگر شماره 10 دسته حاصلات. 3 دقیقه اعلام شود به نیمه اولی میدان. نیمه اولی قسمی اول انخترش به وقت اساسی نیمه یکم داور اساسی 3 دقیقه اعلام کرد. در جان براتوف باشد اینجا کمی سه میگیرد. در نیمه اول فشار به سمت دروازه پرواز بیشتر بود از جانب مهمانان و البته که نسبت به
الکسی ماتروسов در جنباراتوف امروز حجم بیشتری کار میکند. بوسته ضربه ها با سمت دروازه این دروازه‌بان بیشتر میشوند. ولی نباید فراموش کرد یک سیوی اولی رو دروازه‌بان دسته حوصله در قسم اول انجام داد. همون ضربه که با سمت دروازه او انجام داد دوان دانیل کویکو اون رو توانست برآورد الکسی ماتروسов. شروق سنگف توپ رو از اوت با بازی وارد میکند. شهرام سلیمانوف نتوانست توپ رو در اختیار خود نگاه دارد، ولی به هر حال هم دستگان دیگری او موفق گردیدند که کار رو انجام دهند. حمله نوبتی رو میبینیم در اجرای بازیگران دسته ناحیه فرخور. بازی خیلی خوب پرتاف و داخل جریمه‌گاه و فرصت ضربه زنی پیدا نکردند بازیگران دسته حوصلات. تو بعد داوری اساسی برخورد مسابقه که در اداره بازیگران پرواز بود. داور اجازه داد که رقابت ادامه یابد. اما اکنون رفتی بازی رو منع میکند اصلدین تقویف و دیگر باره توپ از جانب داور با بازی وارد خواهد شد و اون رو در اداره دسته پرواز واگذار میکند. حرکت های تبریز میرزاولیف اینجا توپ رو گرفتند بازیگران حوصلات و با جنگاتن اجازه صورت افزایی کردند داده نشد. صدای هشتگ اصلدین تقویف بلند می شود. قسم اول بازی میان دسته های پرواز و حوصلات که در دایره رقابت های دور ششم لیگ عالی جریان دارد با انجام می رسد. ما در قسم اول شاهد گل نشدیم، دسته ها تنفس میکنند و پس از 15 دقیقه دیگر باره برخواهیم گشت تا قسم دوم بازی را یکجا با شما تماشا کنیم. پیگیر ما باشه.
мухлисони футбол, мо ба варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти Тоҷикистон ки дар шаҳри Хуҷанд воқеъ гардидааст бармегардем барои тамошои қисми дуюми бозӣ давраи шашуми Лигаи Олӣ миёни дастаҳои Парвоз аз фурудгоҳи байналмилалӣ шаҳри Хуҷанд ва ҳосилот аз ноҳияи Фархор. Бо садои уштаки довар қисми дуюми бозӣ аз маркази майдон аз ҷониби бозигарони дастаи ҳосилот шурӯъ мешавад ва дар шурӯи нимаи дуюми бозӣ як ивазкунии бозигар сурат гирифт дар ҳайати дастаи ҳосилот. Салоҳиддин Эргашев, бозигари шумораи 80 ба бозӣ ворид шуд ва ӯ Муҳаммад Расул Лутфуллоевро иваз кард. Хуб, акнун аввалин ҳамла ҳам аз ҷониби бозигарони дастаи ҳосилот буд ки чандон хавфу хатар барои Далерҷон Баротов надошт. Биёед дар шурӯи нимаи дуюм низ як маротибаи дигар бо ҳайатҳо шинос мешавем. Дар дастаи Парвоз Далерҷон Баротов бозигаре аст ки дар дарвоза бозӣ мекунад, яъне дарвозабони тим аст. Дар дифоъ чор бозигар ҳастанд: Диловар Шарифзода, инчунин Иброҳим Эшонхонов, аниқтанаш Исмоилҷон Охунҷонов бозӣ дорад ва инчунин Кириллов Волошин ва Евгений Биденко дар дифоъ бозӣ карда истоданд. Дар хатти нимҳимояи дастаи Парвоз Эмомалӣ Аҳмадхон дар тарафи чап, Табрез Мирзовалиев дар канори рост ва дар марказ Мунир Давлатбеков. Ҳамлаварон Тоир Маладӯстов, инчунин Баҳодур Абдувалиев ва Дуан Даниэл Квеку ҳастанд. Сармарбии дастаи Парвоз Тоҳирҷон Муминов зарба аз беруни ҷаримагоҳ буд ба самти дарвозаи Далерҷон Баротов, аммо чандон рост набуд. Бубинед ки бо баромадан ба майдон Салоҳиддин Эргашев чӣ гуна бозӣ дастаи ҳосилотро дар хатти ҳамла беҳтар мекунад. Гуфтем ки ин бозигар дар рақобатҳои қаблии дастаи ҳосилот низ бозиҳои зебо нишон медод. Як маротибаи дигар зарбаам анҷом дода шуд аз ҷониби Шуҳрат Элмуродов, аммо ин маротиба чандон зарбаи рост набуд ба самти дарвозаи дастаи Парвоз. Хуб, бозигарони дастаи ҳосилот бошанд. Дарвозабон Алексей Матросов, дар дифоъ чор бозигар буд ки гуфтем Муҳаммад Расул Лутфуллоев майдонро тарк кард ба ҷои Салоҳиддин Эргашев ба бозӣ ворид гардид. Инчунин Бартаи Гиаши, Осуман Касим ва инчунин Шорух Сангов буданд ки дар дифоъ дар нимаи аввал бозӣ карданд. Дар хатти нимҳимоя бошад Жозеф Акомаде, Фаридун Шарипов, Шаҳром Сулаймонов ва Шуҳрат Элмуродов буданд. Дар ҳамла Жангатен ва Жулиос Анани дар нимаи аввал бозӣ кард. Хуб, ҳоло ҳам мебинем ки дар хатти ҳамла ҳам Жангатен ҳастанд ва ҳам Жулиос Анани. Тубрабои Шуҳрат Элмуродов ҳамлаи дастаи ҳосилот идома дорад. Жозеф Акомаде пардох ба дохили ҷаримагоҳ ирсол аслан ба самти Жангатен буд, аммо чандон хавфу хатар надошт, яъне ки натавонист бозигари рақами 3 дастаи ҳосилот дар дохили ҷаримагоҳ тӯбро қабул намояд. Сармарбии дастаи ҳосилот Шамсиддин Қосимов аст. Салоҳиддин Эргашев, гузариши хуби ӯ метавонад ҳамлаи дастаи ҳосилотро идома диҳад. Имконият аст ки ба канори дигари майдон топ пас дода шавад. Бозам Шаҳром Сулаймонов пас ба самти Акомаде, ирсол ба қафо. Бозам Шуҳрат Элмуродов, Даниэл Дуан Квеку тӯбро гирифт, даст бозӣ мекунад ба муқобили Баҳодур Абдувалиев, бозигари дастаи ҳосилот. Албатта ки қоидаи бозиро ҳам вайрон кард Шаҳром Сулаймонов.
мехост суратафзоӣ кунад дар ҳамин ҳолат Баҳодур Абдувалиев ва ҳамлаи парвозро идома диҳад, аммо ба ӯ ин корро бозигари дастаи ҳосилот иҷоза надод. вақоедаи бозиам вайрон кард. дувари асосӣ дар бози имрӯза Аслиддин Тағоев аст ва ба ӯ дар канорҳо Фарҳод Куралов ва Далер Дарвешев кӯмак карда истоданд. дувари чорум бошад Бахтиёр Комилов. дар ҳуҷраи вар имрӯз роҳбар Рустам Нурматов аст ва ба ӯ Шарифбек Нуриддинов кӯмак карда истодааст. мутахассиси пахши наворҳои такрорӣ бошад Баён Дӯстов. бози идома меёбад. бозам бозигарони дастаи ҳосилот бо тӯб ҳастанд. Салоҳиддин Эргашев пас ба Фаридун Шарипов, тӯ дигар бора ба Салоҳиддин Эргашев баргардонида шуд. ҳамлаи дастаи ҳосилотро идома дода истодааст. бозигари шумораи 80. мисол ба самти пеш буд аз ҷониби бозигарони дастаи Парвоз ва тӯбро чӣ гуна кард дидем. Усман Касим баргардонид ва аут аст. Салоҳиддин Эргашев вогузорӣ мекунад тӯбро ба Эмомалӣ Аҳмадхон то зуд онро аз аут ба бозӣ ворид кунад. ба канори дигари майдон рафт Баҳодур Абдувалиев. то бозии дастаи Парвозро дар канори рости майдон беҳтар кунад. аммо ин дафъа низ ба ӯ ин фурсатро надоданд ки ҳамлаи дастаи Парвозро идома диҳад. Исмоилҷон Охунҷонов омода аст ки тӯбро ба бозӣ ворид намояд аз аут. партофти баланд ба дохили ҷаримаҳгоҳ. як ирсоли дигар, зарба ба самти дарвоза ва гол! Баҳодур Абдувалиев дар дақиқаи 53 рақобат муваффақ мешавад ки ба задани гол даст ёбад. дар тарафи чапи майдон, дар тарафи чапи хатти ҳамла ин бозигар начаспид, ба канори рост рафт ва муваффақ мешавад ки тӯбро ба тури дарвозаи Алексей Матросов ворид намояд. дар қисми аввали бозӣ кӯшиши хеле зиёд кард бозигари дарвозабони дастаи ҳосилот ва муваффақ ҳам шуд ки як имконияти хуби дастаи Парвозро бартараф намояд. ва бубинед ки дар қисми дуюми рақобат чӣ гуна бозигузорӣ буд аз ҷониби бозигарони дастаи Парвоз. партоф аз аут, ҳуҷум идома ёфт ва ниҳоятан Баҳодур Абдувалиев тӯбро ба тури дарвозаи ҳосилот ворид кард. дар нимаи аввал дастаи ҳосилот хеле хуб бозӣ кард, имкониятҳои хуб ҳам дошт. ин тем аммо истифода накард. чӣ гуна ки ишора кардем, албатта ки имконият истифода нашуд. пас рақиб албатта ки ҷазо хоҳад дод, хоҳ нохоҳ. агар ту имкониятро истифода набарӣ, пас дастаи рақиб истифода мебарад. ҳисоб 1-0 мешавад ва дар дуюмин бозӣ дар ин мавсими Лигаи Олӣ дастаи Парвоз ба задани гол даст меёбад. Баҳодур Абдувалиев аввалин голи худро дар ин мавсими Лигаи Олӣ ба ҳадаф мерасонад. чӣ гуна ки ишора кардем, қаблан дастаи Парвоз ду гол дошт ки якашро Даниэл Квекуза дар бозӣ ба муқобили дастаи Истаравшан ва голи дуюми дастаи Парвозро Муҳсин Рустамзода зада буд. акнун дастаи ноҳияи Фархоро мебояд ки бозам фишорро бештар кунад то ин бозиро наҷот диҳад. бозие ки ту бештар дар идораи дастаи ҳосилот буд, фишор бештар аз ҷониби онҳо ба мушоҳида мерасед, аммо акнун онҳо мағлуб шуда истоданд бо натиҷаи 1-0. Фаридун Шарипов ба самти рости майдон
Шарон Сулаймонов тубро дар майдон нигоҳ медорад. Шуҳрат Элмуродов, бозам Фаридун Шарипов паси на он қадар хуби капитани дастаи ҳосилот боис бар он мешавад ки ту ба идораи парвоз гузарад. Мирдавлатбеков, Умали Аҳмадхон, партофти баланд ба хатти ҳамла ба самти Дуан Даниэл Квеку буд. аммо ин бозигар натавонист ки тубро нигоҳ дорад. Зефак омаде, тубро аз даст дод. Партофти баланд Эсмоилҷонов Хунҷонов, бозам Дуан Даниэл Квеку ва Фаридун Шарипов муваффақ мешавад ки тубро аз ҳамловари дастаи парвоз бигирад. бозам партофти баланд ба самти Салоҳиддин Эргашев, аммо чандон ирсоли хуб набуд. дар раъяти дастаи парвоз ягон бозигар иваз нашудааст, аммо бозигароне ки дар қисми аввал буданд бозиро идома дода истоданд. Санани пас ба самти Шурухсангов, партофти баланд ба дохили ҷаримагоҳ ва топ дар дастони Далерҷон Баротов аст. дар ҳайати захираи дастаи парвоз се нимҳимоятгар, ду нимҳимоятгар, се дифоъгар ва як ҳамлавару чун як дифоъгари дигар ҳам ҳастанд. албатта чун қайд шуданд инчун як дарвозабон Муриддин Ахмедов. дар дифоъ Умедодинаев, Шараф Азизов, Бекҷон Ҷурабоев ва инчунин ҳамин Бек Ҷумаев сабт шуданд ҳамчун бозигароне ки метавонанд дар хатти дифоъ ба бозӣ ворид шаванд. бозигарони хатти нимҳимоя бошад Асадбек Ҷурабекзода ва Муҳсин Рустамзода. Далел Маҳатов бошад ҳамловар аст. исмаш ҳамчун ҳамловар дар протоколи бозӣ қайд шудааст. тубро чанд баргардонед бозигари дастаи парвоз, аммо ҳамону дар идораи футболбозони дастаи ҳосилот аст. Салоҳиддин Эргашев, Эмомалӣ Аҳмадхон бо мубориза бурда истодааст. эҳсоли на чандон хуб буд ва чӣ гуна ки дидем Исмоилҷонов Хунҷонов тубро гирифт. партоф ба маркази майдон, туп ба Дуан Даниэл Квеку омада расид, аммо ин бозигар чанд суръатафзоӣ кард, аммо натавонист ки тубро дар дохили майдон нигоҳ дорад. Фаридун Шарипов ба самти Ҷулиус Анани, бозам Салоҳиддин Эргашев бо баромадан ба майдон бештари ҳамлаҳои дастаи ҳосилот тавассути канори чап, тавассути мавқеъе ки Салоҳиддин Эргашев дар он ҷо бозӣ карда истодааст, идома ёфта истодааст. партофти дигаре Мунир Давлатбеков, боз ҳам бозигарони дастаи ҳосилот тубро мегиранд. дар бештарини ҳолатҳо ҳангоме ки туп ирсоли баландтар карда мешавад, маҳз бозигарони ҳосилот онро мегиранд. пасҳое ки аз ҷониби бозигарони дастаи парвоз анҷом дода мешавад. боз ҳам Фаридун Шарипов хуб бозӣ мекунад. Ҷулиус Анани пас ба самти Шуҳрат Элмуродов, ирсоли на чандон хуб буд, аммо боз ҳам бубинед ки баъди сар додани гол дастаи ҳосилот акнун боз ҳам бештар фишор меорад. Шуҳрат Элмуродов туп дар идораи бозигарони дастаи ҳосилот қарор дорад. Жозеф Акомаде паси на он қадар хуб. Мунир Давлатбеков тупро гирифт. суръатафзои бозигари дастаи парвоз, аммо имкон дода нашуд ба Тоҳир Маладустов аниқтараш ки тубро қабул кунад ва ҳамлаи парвозро идома диҳад.
یک پرتافت دیگر به داخل جریمه‌گاه و اینجا هرچند ارسال کرد اما به سراسیمگی همراه داد بازیگر دسته حاصلات شهرام سلیمانوف. یک بار دو بازیگر در هیئت دسته حاصلات عوض کرده می شود. پاتریک رودولف و شرفجان صالح به بازی وارد می شوند و از میدان باشد جولیوس انانی و جوزف کومادی گرفته می شوند. اکنون با آمدن شرفجان صالح و پاتریک رودولف با احتمال زیاد بازی دسته حاصلات در خط حمله بهتر خواهد شد. شرفجان صالح فاس به خفا بارته گیاشی توبرا بوی بازیگران دسته حاصلات پرتاب به سمت توهیر ملادوستوف. سه ماتروسوف زود توبرا پرتاب میکند. سالودین ارگاشف پس به سمت پیش کوشش کرد پاتریک رودولف و اینجا بوس تو از دست میدهد. فریدون شریفوف باشد آن رو گرفت. در دوره دسته حاصلات است. تو پس به سمت شرفجان صالح ادامه حمله دسته حاصلات و اینجا شهرام سلیمانوف باز هم کمی تو رو از نزد پای خود دور کرد. پرتافت نوبتی شرفجان صالح شهرام سلیمانوف اینجا تو رو از میدان بیرون میکند. اما با فایده پرواز است. کوشش زیاد کرده ایستادند فوتبال بازان دسته حاصلات برای برابر کردن حساب. باز هم در اداره فوتبال بازان دسته حاصلات است شهرت المرادوف. پرتافت بلند با پاتریک رودولف بوسر با سالودین ارگاشف پاس میدهد. پاتریک رودولف اما دادرجان باروتوف از موقع خود کمی پیشتر برآمده توپ رو با دست داشته گرفت. پرتافت بلند دیگر جنگاتن اینجا شرفجان صالح از پای میافتد. باید بازی به مقابل ویران نشده است. بازی ادامه دارد. توپ در اداره دسته حاصلات است. واقعا نه چندان خوب بود از جانب مؤلف گل دسته پرواز. پاس میدهد با دور عبدولیف اما پاسی او نگذشت. جنگاتن کوشش کرد اما تو رو از اسماعیل جان خونجانوف گرفته نتوانست. امامعلی احمد خان سرعت افزایی و پوغچ و اینجا کمی آسیب هم میرساند به امامعلی احمد خان صلاح الدین ارگاشف. صحنه تکرار را توجه میکنیم. همون حالت که سرعت افزایی امامعلی احمد خان بود و با پوغچ خود صلاح الدین ارگاشف امامعلی احمد خان رو به زمین افکنید. طبیب زود با کمک بازیگر شماره 7 دسته پرواز می آید. البته که نگاه داشتن حساب برای دسته پرواز خیلی مهم است. برای به دست آوردن امتیاز آنها کوشش خود را ادامه خواهند داد.
дар сурати пирӯзӣ ба даст овардан ки албатта дар ин бора сухан гуфтан ҳулу барвақт аст. Дастаи Парвоз аз таххонаи ҷадвал албатта ки ба таври муваққатӣ берун мешавад, ба ҷои даҳум меравад, ҷои Эсхатаро мегирад. Эсхата ва Эстаравшан ба таххонаи ҷадвал хоҳанд рафт. Ба мо натиҷаи бозии ояндаи Эсхата ва Эстаравшанро мунтазир мешавем. Шарафҷон Солеҳов чӣ кор мекунад инҷо? имконият истифода нашуд. бо сар зарба зад, аммо каме баландтар. Муҳсен Рустамзода ва инчунин Умед Одинаев омода мешаванд ки ба бозӣ ворид шаванд. бозигари шумораи 63 Табрез Мирзовалиев майдонро тарк мекунад ва инчунин Тоҳир Маладустов низ аз бозӣ гирифта мешавад. ва бо эҳтимоли ғолиб, бо эҳтимоли зиёд Тоҳир дар ҷои Тоҳир Маладустов Муҳсин Рустамзода бозӣ мекунад ва дар ҷои Табрез Мирзовалиев бошад Умед Одинаев. аввалин бозигароне буданд ки аз ҳайати захира дар бозии имрӯза ба бозӣ ворид гардиданд. Муҳсин Рустамзода ва Умед Одинаев. Рустамзода аллакай як гол дорад дар номи худ дар ин мавсими лигаи олӣ. дар даври аввал гуфтем дар дақиқаи сеюм илова карда довар ба вақти асосӣ дар бозӣ ба муқобили Саид Саравшан гол зада буд. ба фоидаи ҳосилот аст партофти Шаҳром Сулаймонов. Шӯҳрат Элмуродов инҷо натавонист тӯбро идора кунад ва албатта ки боис бар он мешавад ки ҳамлаи дастаи Парвоз инҷо ташкил шавад. паси не он қадар хуби дуан Даниэл Квеку, вале ба ҳар ҳол имконият ҳаст барои Баҳодур Абдувалиев ва инҷо чӣ кор мекунад? тӯбро ҳатто натавонист дар назди пӯи худ нигоҳ дорад. Баҳодур Абдувалиев акнун боз аз назди дарвоза дастаи ҳосилот бозиро идома медиҳад. Шарафҷон Солеҳов пас ба Шӯҳрат Элмуродов, ирсол ба Қафо тавассути бозигарони хатти дифоъ. бозигарони дастаи ҳосилот рақобатро идома медиҳанд. Осман Касим, кортаи Гиаши, бозам Шӯҳрат Элмуродов бо баромадан ба майдон албатта ки канори рости хатти ҳамлаи дастаи ҳосилот беҳтар шуд. бо баромадан ба майдон ки дар он мавқеъ Шарафҷон Солеҳов бозӣ карда шудааст. партофти баланд ба самти Салоҳиддин Эргашев то аз Эмомалӣ Аҳмадхон нагузашт. имконият барои дастаи ҳосилот ва ту бозам бароварда шуд. кортаи Гиаши, як партофти дигар ба самти ҷаримагоҳ Эмомалӣ Аҳмадхон ва инҷо бархӯрд буд Мумиё ва Салоҳ Эргашев. ту аз ҷониби бозигарони дастаи ҳосилот аз майдон берун гардид. ҳарчанд инҷо норозигӣ кард Салоҳиддин Эргашев, ама ба ҳар ҳол баъди он ки довар қарори ниҳоии худро баровард, дигар ягон хел норозигӣ фоида надорад. Эмомалӣ Аҳмадхон, партофти баланд ба нимаи майдони дастаи ҳосилот. ҷо кӯшиши дуан Даниэл Квеку бенатиҷа буд. кортаи Гиаши, як иштибоҳи дигар аз ҷониби бозигарони дастаи ҳосилот. Осман Касим ба хато роҳ дод, аммо Баҳодур Абдувалиев бозам муваффақ намешавад ки тӯбро ба маркази ҷаримагоҳ партофт намояд. ба ҳар ҳол зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи дастаи Парвоз. имконият барои тағйири ҳисоб.
голро аз ҳамон фурсате ки аз аут барои Парвоз пайдо шуд онҳо ба ҳадаф расониданд. Евгений Биденко партофт ба дохили ҷаримагоҳ, як зарбаи дигар ва каме паҳлӯтар ин маротиба тӯб ҳаракат мекунад. муҳсин рустамзода буд ки кӯшиш кард ҳисобро тағйир диҳад, аммо муваффақ нашуд. Ба ҳар ҳол аввалин зарбаи муҳсин рустамзода пас аз оне ки ба бозӣ ворид гардид. чоқоидаи бозӣ дар маркази майдон вайрон мешавад. бозӣ идома меёбад ва инҷо тӯб аз майдон ҳам берун шуд. дастаи осилот ду мусовӣ дошт дар ин мавсим. бозии худро бо дастаи Истиқлол мусовӣ кард ки дар нимаи охири бозӣ ин тим ба задани гол даст ёфт ва инчунин бозии худро ба муқобили дастаи Истаравшан мусовӣ кард. Истаравшане ки бо Парвоз мусовӣ карда буд, бо осилот нест бозии худро мусовӣ кард. дар дидори ин ду тим мо шоҳиди гол нашуда будем. дар бозӣ бо Истиқлол худ Салоҳиддин Эргашев дар дақиқаи панҷум илова кардаи дувар тавонист ки ҳисобро баробар кунад ва ҳатто як голи зебо ҳам зада буд аз беруни ҷаримагоҳ бо осили топдор тӯбро ба дарвозаи Истиқлол ворид кард. пас то ба Шарафҷон Солиев рафта намерасад. суръатафзои бозигари дастаи Парвоз барои гирифтани тӯб инҷо бенатиҷа буд. Евгений Биденко Тегиаши Усман Касим Салоҳиддин Эргашев Эмомалӣ Аҳмадхон оҳиста акнун бозии Эргашевро Эмомалӣ Аҳмадхон омӯхта истодааст. мебинем ки маҳз Эмомалӣ Аҳмадхон бояд Салоҳиддин Эргашевро боз дорад. ба ин дақиқа муваффақ ҳам аст Салоҳиддин Эргашев дар боз доштани анехтараш Эмомалӣ Аҳмадхон дар боз доштани Салоҳиддин Эргашев. Фаридун Шарипов пас ба Шӯҳрат Элмуродов метавонад ҳамлаи дастаи Ҳосилот идома диҳад. баъд Шаҳром Сулаймонов партофти Шарафҷон Солиев ва тӯб нагузашт. аз бозигари дастаи Парвоз тӯб нагузашт. Усман Касим бозам пас ба капитани тим Фаридун Шарипов партофти баланд ба дохили ҷаримагоҳ ва Далерҷон Баротов тӯбро бо даст дошта гирифт. пеналти мегирад бозигари дастаи Парвоз Исмоилҷон Хунҷонов. ҳамон ҳолате ки ҷоиш кард ва мехост тӯбро бо сар баргардонаду муваффақ нашуд. корти зард ба Волошин Кириллов. чандон ҷиддӣ нест мусоби бардоштаи Исмоилҷон Хунҷонов. ҳатто бояд аз аут ба бозӣ ворид шавад аз ҷониби бозигарони дастаи Ҳосилот. Шаҳром Сулаймонов бояд онро ба рақобат ворид намояд. довар иҷозаи ин корро дод ба Сулаймонов.
باز هم روز از میدان بیرون میکند کیریلوف والوشین. سلیمونوف باز هم پرتافتی و شوراد المرودوف حرکتی و بقفو پرتافتی بارتای گشی ارسال نودرست بود، اما با هر حال پاس نودرست از جانب بازیگران دسته پرواز باعث بر آن شد که توپ با اداره دسته حاصلات گذارد. یک پرتافت دیگر مومالی احمدخان به اشتباه آمد. صلاحالدین ارگاشف کوشش‌های ضربه با سمت دروازه و دالرجان باروتوف توپ رو با دست داشت گرفت. ببینید که یک اشتباهی که مومالی احمدخان کرد فرصت برای صلاحالدین ارگاشف شد. مبارزه دوام دانیل کوکو اما موفق نشد که توپ رو بگیرد از بازیگر دسته مهمون. دوباره شریف زوده با اشتباه رو داد و میتونیم با حمله دسته حاصلات توجه کنیم. شرف جان صالح از پای افتاد اما قاعده بازی از جانب یوگنی بیدنکو ویران نشده است. بازی ادامه دارد. بازی ادامه می‌یابد. از فریدون شریپوف با شوراد المرودوف شهرام سلیمونوف پرتافتی بالا با داخل جریمه گاه و باز هم دالرجان باروتوف پیشتر میبراید و توپ رو برمیگرداند. فریدون شریپوف ادامه حمله دسته حاصلات کوشش‌های صلاحالدین ارگاشف با دو تن از بازیگران دسته پرواز مبارزه میبرد و موفق میشود. یک ارسال دیگر و توپ به دست صلاحالدین ارگاشف رسید. ببینید که هم با مومالی احمدخان و هم با کیریلوف والوشین مبارزه برد. پوغج والوشین ولی به هر حال صلاحالدین ارگاشف توپ رو گذرانید. لوور شریف زوده پوغج کرد و توپ رسش با شریف زوده برگشت و با دست صلاحالدین ارگاشف رسید. دروازه‌بان دسته پرواز در زمین خوب است دالرجان باروتوف و البته که با کمک طبیب دسته هم احتیاج دارد. و کمک عبدالملک بولتویف. بازم توپ در اداره بازیگران دسته حاصلات هست. پس نه اونقدر خوب ولی به هر حال دیگر برای مهمونون توپ رو اداره کرده ایستادند. عثمان کاسیم از بکانور بازم با کاسیم توپ برگردانده می شود. پورت گشی شوراد المرودوف شهرام سلیمونوف کوشش‌های پاس داد با بورت گشی فریدون شریپوف. و اینجا دوبار قاعده ویرانکنی رو با اینوبت گرفت. نه اونه که تو با دست بازیگر دسته حاصلات شهرام سلیمونوف رسید. و البته که کارت زرد هم با بازیگر دسته پرواز
мунир давлатбеков нишон дода шуд. партофти баланди Фаридун Шарипов ба дохили ҷаримагоҳ ту бармегардад. Шӯҳрат Элмуродов ирсол ба самти Салоҳиддин Эргашев. партофти баланди навбате ба дохили ҷаримагоҳ. зарба буд, аммо зарбаи начандон хуб аз ҷониби Усман Касим. камтар аз 10 дақиқаи дигар боқӣ монд барои ин бозиро наҷот додан барои ҳосилот ва камтар аз 10 дақиқаи дигар барои он боқӣ монд ки дастаи Парвоз аввалин ғалабаи худро дар ин мавсими Лигаи Олӣ ба қайд бигирад. ҳамлаи навбатӣ бо иштироки бозигарони ҳосилот ту бархурд ба самти дарвозабон меравад. Талирҷон Баротов бошад онро гирифт. Патрик Рудов зарба зад. Он бо расиш ба Исмоилҷон Охунҷонов каме самт ва суръати ҳаракати худро иваз кард. Туп мас аз замин хотир дарвозабони дастаи Парвоз бе ягон мушкилӣ тавонист онро бо даст дошта бигирад. мубориза барои гирифтани туп буд миёни Евгений Биденко ва Шарафjon Солеев. ҳамлавари дастаи ҳосилот ҷо ғайри қоидаи бозӣ амал кард. аз рӯи шумораи қоида вайронкуниҳо бартари дастаи Парвоз инҷо эҳсос мешавад. қоидаи бозӣ вайрон нашуд ба муқобили бортаи Гаши. Евгений Биденко тӯбро гирифт аз Жангатен. Давлатбеков ирсол ба самти Кириллов Волошин. Диловар Шарифзода. даври ҳафтуми рақобатҳои Лигаи Олӣ рӯзҳои 1, 2 ва 3 май баргузор хоҳанд шуд дар доираи давре зикр шуда. дерби шаҳри Хуҷанд аст миёни Парвоз ва Хуҷанд ки албатта дар ҳамин варзишгоҳ баргузор мешавад. ҳосилот бошад ин тимро низ як бозии мушкилӣ интизор аст. бозӣ ба муқобили дастаи Равшан ки дар ноҳияи Фархор бояд баргузор шавад. ҳар ду тим дар майдонҳои хонагии худ бозӣ мекунанд дар даври қаблӣ, дар даври баъди аниқтар. партов ба дохили ҷаримагоҳ як зарбаи дигар бо сар Жангатен зад. Талирҷон Баротов тӯбро дошта гирифт. Даниэл Квеку зарбаи ӯ ба самти дарвоза. Алексей Матросов тӯбро дошта гирифт. партофт ба нимаи майдони ҳосилот. Жангатен имконияти бениҳоят олӣ барои баробар кардани ҳисоб, аммо Патрик Рудов инҷо ирсоли на он қадар хуб буд. худ метавонист мустақиман зарба занад Патрик Рудов, аммо ин корро накард. тӯбро ба Салоҳиддин Эргашев вогузор кард, аммо маълум мешавад ки бо расиш ба бозигари дастаи Парвоз он аз
майдон берун шуд. Партов ба дохили ҷаримагоҳ, як имконияти дигар ва бозам Патрик Рудолф фурсати хеле хубро истифода намебарад. то рафт фурсат камтар мешавад барои баробар кардани ҳисоб, барои ҳосилот. Фаридун Шарипов. Пас ба самти Шаҳром Сулаймонов. Тӯбро гирифтанд бозигарони Парвоз. Евгений Биденко. тӯб аз майдон берун мешавад. партофти Бортегиаши ба самти Матросов. Эштоли Тавели ба самти Салоҳиддин Эргашев. тӯбро гирифт Эргашев. Шурат Элмуродов. аз ҳамин нуқта метавонад ҳамлаи дастаи ҳосилот идома ёбад. ва қоидаи бозӣ вайрон шуд ба муқобили бозигари дастаи ҳосилот. Умедодинаев инҷо қоидаи бозиро вайрон кард ба муқобили Шаҳром Сулаймонов. чунавишаги капитани тим Фаридун Шарипов партрофтро анҷом хоҳад дод. 12-7 шумораи қоидавайронкуниҳо. партофти баланд ба дохили ҷаримагоҳ. Далерҷон Баротов тӯбро берун мекунад. бозам он дар идораи бозигарони дастаи ҳосилот аз Шурат Элмуродов. партоф ба дохили ҷаримагоҳ. як зарбаи дигар, аммо на чандон зарбаи хуб буд ки дар қабати дуюм инҷо анҷом дод Патрик Рудолф. Евгений Биденко тӯбаи идораи бозигарони дастаи ҳосилот гузашт. Жангатен бозӣ идома дорад. ҳамлаи дастаи ҳосилот. Шарафҷон Солеҳов ин чӣ пас буд. мехост ба Салоҳиддин Эргашев тӯбро пас диҳад, аммо муваффақ нашуд. бозам ҳуҷум аз ҷониби Салоҳиддин Эргашев буд. бозам ирсол аз ҷониби ӯ сурат гирифт, аммо тӯб бароварда шуд. Фаридун Шарипов тӯбро мегирад бозигари дастаи Парвоз. қоидавайронкунӣ инҷо ба инӯбат гирифта шуд. бозам имконият аст барои дастаи ҳосилот. Шурух Сангов буд ки қоидаи бозиро ба муқобили ӯ вайрон карданд. Фаридун Шарипов боз омода аст ки бозигарони дохили ҷаримагоҳро бо тӯб таъмин кунад. партофт ва Эмомалӣ Аҳмадхон тӯбро берун кард. бозам Фаридун Шарипов ва боз ҳам бозигарони дастаи Парвоз муваффақ мешаванд ки ин ҳолатро бартараф кунанд. Мунир Давлатбеков буд ки тӯбро баргардонид. партофтои Фаридун Шарипов ба дохили ҷаримагоҳ. Шараф Солеҳов мубориза мебарад барои гирифтани тӯб. бозам Мунир Давлатбеков ва Евгений Биденко зада тӯбро аз майдон берун кард. дақиқаи охири вақти асосӣ шурӯъ мешавад. дӯстони азиз, Солеҳов тӯбро гузаронда натавонист, аммо ба ҳар ҳол ҳамдастаи дигари онро соҳиб шуд. Шурат Элмуродов пас ба самти Шорух Сангов. тӯба канори дигар бурда мешавад. Фаридун Шарипов, Салоҳиддин Эргашев. ҳамлаи дастаи ҳосилот метавонад идома ёбад. як ирсоли дигар ба дохили ҷаримагоҳ. Жангатен ва ин чӣ зарба буд.
ضربه خیلی خوب، اما راست به سمت دالرجان باروتوف میزنه. ژان گاتن سرمربی دسته پرواز توجان مومینوف اشاره میکنه که توپ در حقیقت با دست بازیگر دسته حاصلات رسید. در همین حالتی که دانیل کویکو توپ رو میخواست گذراند، اون با برته گشی رسید. 5 دقیقه اضافه میشود با وقتی اساسی. حالا که انقریب 1 دقیقه اون سپری گردید. تو باید از عمد و بازی وارد شود و اون رو یوگنی بیدنکو پرتاف میکند. پرتافت او با سمت بهادر عبدالولیف. دانیل کویکو پرتاف کرد اما توپ نگذشت. پس به قفو مدودینایف، شرفجان صالح، منیر دولتبکov توپ رو میگیرد. یک امکانیت دیگر و اینجا الکسی ماتروسوف پیش دستی کرده، توپ رو با دست داشته گرفت و پرتافت کرد. شرفجان صالح پس به سمت شورا دلمرادوف. پایده بازی ویران شد. پایده بازی از جانب امید اودینایف ویران شد و او شهرت دلمرادوف رو به زمین افتانید. از وضعیت های استانداردی امکانیت های زیاد داشتند بازیگران دسته ناحیه فرخور، اما چگونه که دیدیم در قبط دوم اونها چندان بازی خوب نشان ندادند. در همون حالتی که توپ از جانب فریدون شریف به داخل جریمه‌گاه ارسال میشد. اما این رو توپ ما دیگر کس رو در نزد توپ میبینیم. شرفجان صالح رو میبینیم. توپ رو محسو و بازی می‌دارد. واسکونی بازیگر در حیات دسته پرواز دانیل کویکو میدان رو ترک میکند و به جای او اسدبک جورابک زوده با بازی وارد می شود. کوشش های خیلی زیاد هم کرد حمله‌ور دسته پرواز برای زدن گل، اما موفق نشد. پرتاب بود از جانب شرفجان صالح، تو برآورده می شود. برخورد بازیگران قاعده بازی ویران نشد از جانب اسدبک جورابک زوده. بازی ادامه دارد. مثال شورا دلمرادوف و باز هم دالرجان باروتوف. چگونه که در بالا هم اشاره کردم، اگر در این رقابت دسته پرواز پیروز شود اولین غلبه خود را در این موسم به قدم میگیرد و در جدول مسابقه در جدول آنلاینی نیز موقع خود را بهتر میکند، با جای دهم بالا میرود. اسقاط سرانجام باشند در تخونه جدول قرار میگیرند و البته بازی های دور ششم خود را آنها برگزار میکنند. اسقاط گفتم با استراوشان بازی خواهند کرد. هر دوی این تیم یونی هم بازی دارند در دور ششم رقابت ها و هر دو تیم هم 3 امتیازی دارند.
ва албатта ки дар натиҷаи бозии онҳо пас боз метавонад мавқеи дастаҳо дар ҷадвали васл шавад. ишора мешавад ки ин зарбаи кунҷӣ аст. зарбаи кунҷӣ бозигарони дастаи Парвоз, бозигузорӣ ва тоб аз пои Баҳодур Абдувалиев аз майдон берун шуд. партофти Алексей Матросов. шояд ин охирин фурсат бошад барои дастаи ноҳияи Фархор. партофти Шаҳром Сулаймонов. тубро мегиранд соҳибони майдон. як ирсоли дигар. мусин Рустамзода. партоф ба самти Баҳодур Абдувалиев. имконият метавонад барои соҳибони майдон бошад. партофти баланд ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯб аз майдон берун шуд. дигар бора бозӣ идома меёбад ва ниҳоятан мо садои оштаки Аслиддин Тағоевро шунидем. дастаи Парвоз дар ин мавсими Лигаи Олӣ аввалин ғалабаи худро ба қайд гирифт ва бо голи ягонае ки Баҳодур Абдувалиев ба ҳадаф расонид дар ин бозӣ пирӯз мешавад ва мо мухлисони ин тимро бо ин пирӯзӣ табрик мекунем ва дар ҳамин ҷо гузориши мустақими хешро ба интиҳо мерасонем. Фирдавс Азимзода будам ки ин бозиро бо шумо тамошо кардам. боқӣ саломату муваффақ бошед ва ҳамеша телевизиони футбол, телевизиони варзиш ва чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бошгоҳҳои Лигаи Олиро пайгирӣ кунед. хайр. Parvoz kart. Hadi.